нишасти намояндагони Тоҷикистон ва 4 кишвари дигари Осиёи Марказӣ дар Душанбе. баҳси асосӣ бар сари обу камобист. Президенти Узбекистон дар ҳамин ҷо гуфт, ки агар Афғонистон канали Қуштепаро дар дарёи Ому сохта ба кор дарорад, тавозуни истифодаи об дар минтақа дигар хоҳад шуд. хуб медонед ки ҷониби Афғонистон сохтмони ин каналро фаъолона идома медиҳад. ба кор андохтани он метавонад истифодаи об ва тавозуни онро дар Осиёи Марказӣ мумкин аст комилан дигар кунад. ба ин назарем ки бояд гурӯҳи кории муштарак барои баррасии тамоми паҳлӯҳои тарҳи сохтмони канали Қуштепа ва таъсири он ба низоми обӣ дар ҳавзаи рудхонаи Ому бо истифода аз пажӯҳишгоҳҳои кишварҳои мо таъсис дода шавад. раиси ҷумҳури Узбекистон даъват кард, ки ҳокимони ҳозираи Афғонистон ба гуфтугӯҳо дар масъалаи оби минтақа ҷалб карда шаванд. раҳбарони кишварҳои дигари Осиёи Марказӣ вокуниш накарданд. мулло Абдулғанӣ бародар, иҷрокунандаи вазифаи муовини нахуст вазири ҳукумати Толибон, баҳори имсол гуфт Афғонистон омода аст тарҳи сохтмони Қуштепаро дар асоси ҳамдигарфаҳмӣ бо Узбекистон амалӣ кунад. ба бовари мутахассисон ин канал то 30% оби дарёи Омуро ба шимоли Афғонистон равона карда, дар айни замон Узбекистон ва Туркманистонро ба камбуди об дучор хоҳад кард. Парвиз Муллоҷонов, сиёсатшиноси тоҷик, мегӯяд: мушкил дар сохтмони канали Қуштепа нест. мушкил дар низоми қадимаи обёрӣ дар кишварҳои Осиёи Марказӣ аст. бояд низоми обёрӣ комилан тағйир дода шуда ҳамаи кишварҳо ба обёрии қатраӣ гузаранд. бе ин кор ҳалли мушкилоти камбуди об дар Осиёи Марказӣ ва наҷоти баҳри Арал ғайриимкон аст. кишварҳои Осиёи Марказӣ беш аз 30 сол қабл мувофиқатномаи Алматоро имзо карда, саҳми ҳар кишвари минтақаро дар тақсими об танзим карданд. тибқи ин созиш ҷониби Афғонистон ҳақ дорад аз дарёи Ому беш аз 1 миллиард мукааб об бигирад, вале бо сохтмони канали Қуштепа ин кишвар 20 миллиард мукааб оби Омуро хоҳад гирифт, чизе ки мушкили камобиро дар Осиёи Марказӣ бештару ҳассос хоҳад кард.